Иди Зафар муборакатон бошад. Ҳоло мо дар як ҷо қарор дорем. Кӯкане шумо бигӯед, ки инҷа куҷо аст. Агар ягон нафар дар эфир мо дарояд, баъд аз он мебинем. Зара, ҳаме дар доираи удамгарӣ кани ягон чӣ гап зан. Эфирда? Ҳеч ка. Ҳоз пайдо мешавад. Албе гап биёя, хай, па гап занем. Хам хе гап зану хи. Ина ҳашт нафар шуд. Ина. Хай. Дӯстое ки ҷониай, ҳама вақт ҷон табитеш. Дӯстое ки нониай, ҳама вақт нон табитиш. Гишна мондан яр лаф даҳанак нунуш метиай, даҳани дар берунуш мекунӣ, меравад. Медавад, а? Медавониша. Зинда бошед, 79 нафар. Дар дӯстои нонӣ вақтона сарф накунед. Ба дӯстои ҷонӣ ҳама вақт ти ҳавай бошед. Як хабар фаҳмидем, қариб бошад, ба фикрам, ҳафтаҳои дигар. Хайр, ин кадом вақте ки шуд, баъд мегӯм. Оли нагӯ, вақт шава, бо хай гап мезанем. День рождения ма мегӣ? День рождения мегӯм, бале, бале, бале. Алейкум барсалом ба ҳама. Хуб, дӯстони азиз, иди Зафар муборак. Не, Марьям туя чиай, Зараҷон, не, туй нест, Зара? Не, туй нест, ин як сафаре дорад ба хориҷа, агар насиб кардагӣ бошад, хай, баъд мебинем боз. Апаҷон Низараҷон, акай Фаррухҷон, салом алейкум аз номи Абдуллову Бону. Алейкум салом, ҳаматонда салом алейкум, мардуми ғариб, мардуми Тоҷикистон да будагиҳо, ҳаматонда ва алейкум ассалом. Ҳамин духтарак мара намегирад, мегӯ? Не. Не, мутаассифона, не. Зинда бошед. Ин телефони ман барои одамои не, ту бузбалаи, а бача, ту каракам, ту бузбалаи. Дӯстони азиз, дигар чӣ хел, саломатиҳо хуб, ҳама тинч? Атобулло, Зара куҷо, намедонам, хориҷа куҷое мерафтай. Кору боро хуб, ҳама тинҷай? Агар ки соз бошед. Махфӣ мона. Махфӣ, махфӣ, о, махфӣ. Мудоме ки худаш гуфт махфӣ, значит махфӣ. А, Зара? Шаҳрое ки дури дур. А инҷа намебинӣ? Ай Москва дур, ай Тоҷикистон дур, ай Турсия гемол мегӯянд, Турсия мера, бо ягон гапи нито менависанд, ай Турсия дур. Эй, зинда бошӣ, зинда бошӣ, Зара, зинда бошӣ. Хуб, ҳамин, Зара, як чия ман нафаҳмидам. Ҳамин актриса будан дар ҳаёт хуб аст ё не? Ҳамин савола чандин духтар мана мепурсад. Ман мехоҳам, ки дар ҳамин савол ту ҷавоб диҳӣ. Чӣ ба актриса то актрисара дорад? Хуб. Актрисое ки, мисол, ина мо апаи Зулхумор кати, апаи Моҳпайкаршон кати, мисол, шиштем, ҳамдигар кати съёмка кардем филм. Агар дида бошанд, «Ишқи артист», дар он саҳнаҳо, мисол, якҷоя бозӣ кардем. Аввалаш кори мушкилай беҳад, актрисагӣ, актёрӣ беҳад мушкилай. Баъзеҳо менависанд, гапҳои қабеҳ менависанд, лекин хай, саломат бошед, лекин мушкилай актрисагӣ. Касе ки ҳасус мехӯрада актрисо, кори хато мекуна, кори хато мекуна ҳеҷ вақт. Чӣ ба кори хато мекуна? Азоба? Азобай охи. Ман ҳеҷ чиш не, фақат ами шокош дилма гирифта. Рост мегӯяд, бовар кунед, вақте ки ҳаёти як каса бозӣ мекунӣ дар паси парда, мардум ҳамон хел қабул мекунад. Бовар кун. Барое ки Зиндагии худат пур аз ғам аст, мери дар филми дар нақши актёрӣ механдӣ. Леки дарун дарун худата мехӯрӣ. Ин тане ки актрисо ё ки актёро хурсанданд, бепроблеманд мегарданд, не. Боз зиндагӣ вазбине ки мо дорем, мумкин касе надошта бошад. Барои ҳамоқа мо ҳамаи мушкилиҳои зиндагии худмона паси сар мекунем, касбмон ки ҳаста истифода бурданмон дар кора. Вақте дар ҳаёти як каси дигар мисол роли уда бозӣ мекунӣ, ку мардуми худмон ҳамун хел қабул мекунанд. Зинда бошӣ, зинда бошӣ. Ман ягон смс ягон нафарта нахондам, барое ки инҷа смсҳо бисёра. Ягон нафарта нахондам. Хай, ку анакнун смсҳои шуморо мехонам. Чӣ савол дорем ба Зарра ку? Нашинохтим ман. Фаррух нашинохтим ман Темурқул. Темурқул Давлатов, зинда бошед. Авлод, авлод, зинда бошед. Касе чӣ саволе дорад, марҳамат. Филми боевики иншоалло насиб, ҳатман дар нақша дорем. Заррара бигем, Фархор тӯй меравад. Иншалло. Иншоалло мерафта. Ман шербачаи Казон. Зинда бошен, акаи Каздон, ҳамсоя деҳаи мо. Зинда боше, худо нигаҳтон дорад. Салому алайкум. Мақсади шукр нести Зарра? Не. Не, ҳолӣ дар нақша надорад. Апаҷон беҳтарине. Зинда бошен. Апаҷон Зебоҷон соза иншоалло. Сабр. Шукронаи Аллоҳ. Зебо духтарчата дар назар дорад, а? Салому алайкум, рӯз ба хайр бошад, апаи Зарра. Нагуфтем ки чанд солаи? Ман 95. 95 сола не, яъне ки таваллудиш 95, а? 28 шидам. Бепул хизмат мекунӣ? Ҳо. Насим Саидзод. Мара намегирӣ, Зарра? Не. Акай Насим созӣ тенҷи, саломатит хуб ай, зангир шудӣ бу? Насим ки? Насим як бародара, як ҳофиза сароянда. Салом, апай Зарра, туи район 5 мерай? Ва алайкум ассалом. Мерай? Қисмат, насиб. Куҷое на ин ки 5 Фархор, Данғара ё дигар дигар ҷо, куҷоеда ки обу намак ҳамуҷа кашидагӣ боша, нону намаку шумо, мо ҳамуҷа мераем. Бале, бале. Акай Фаррухҷон, ай ки ҷои ай Тоҷикистон, локи аз ҷиҳати ноҳия бошад, аз Айнӣ. Акай Фаррух, шумо чӣ чанд солаен шумо? Ман пирам, бачаам. Ина. Синни сол рафт. Мемрам дар хушрӯгиёт. Салом, хоҳонам хоксоритона напартоем. Тура дар назар дорад. Саломат бошен. Акай Фаррух, деҳотӣ чӣ шуд давомаш? Мешавад иншоалло. Ман мехоҳам ки ҳамин саволо ба Зарра битем, ман қатъи шумо ҳастам. Локи Зарра нест. Хоҳиш, ман ба савол пешниҳод накунед, ба Зарра пешниҳод кунед. Фаҳмо. Тарбияи беҳтарин акай Фаррух. Ҳамин хел филмҳо бисёр ша. Миннатдор аз шумо, хоҳиш мекунам саволҳотона ба Зарра битем. Мешудай ҳамин хел хатӣ. Акай Насим, зинда бошӣ, Насими Саидзод, зиндагӣ қисми 14. Акай Фаррух, чӣ хел шумо давоми клипҳо кай мешавад? Иншоалло ба қарибӣ. Худованд ай пирӣ бита акай Фаррух. Омин, омин. Чанд сум мерай апай Зарра? Илтимос, туйда. Вақт шумо бепул мерем хизмат мекунем, зиғ нашав. Ин муддам бошад, леки феъли мардакӣ дорад, нарай. Ҳа, Зарра? Хуб, салом алайкум, акай Фаррух. Зинда бошен, хоҳиш ба Заррабону саволҳоя пешниҳод кунем. Беҳтарин акай Фаррух, интизорем, зинда бошед. Филми тарбиявӣ бисёр шавад акаҷон. Ай мо лайк мондан. Апай Зарра, зинда бошед. Зарра, дар ҳаққи мо ғарибдухтаро дуо Саломат кунед. бошед. Ман ҳама вақт дуогӯи шумоем, ҳама вақт. Мо имрӯз як филми съёмка дорем, иншоаллоҳ, як филми кӯтоҳака ки съёмка дорем, ки пешниҳоди шумо мехоҳем кард. Дар ин ҷо ина бародари азизи мо бо номи Бадриддини Шамсиддин, оператор, коргардон, режиссёр, наворбардор ва ғайраҳу ва ғайраҳу ва ғайраҳо. Чӣ гуфтанӣ ҳастӣ, Бадриддин ҷон? Хай, бародарои азиз, аввалан салом алайкум ба ҳамаи шумо. Хулас, дастгирӣ кунед, пешравиёро интизор шунед, иншоалло ки чизои хубу беҳтарина барои шумо пешниҳод мекунем. Зинда бошӣ, Бадриддин ҷон, зинда бошӣ. Ин нигоҳ кунед, Ина камерамо дар ҳамин ҷо мондагӣ ҳастай. Айпаси кору борем. Ина дидем. Ку биёбен? Ку биёбен мо дар куҷоем? Мо диктофон дар корам. Дар куҷоем? Ку биёбен як бор? Хуб, салом акай Фаррух, ҳамин заррара мара бите бигирем шабазанӣ, савоб мегирӣ. Наҷибулло фарёди бесадо, афсӯс дер шуд. Хостгорош омадан ҳафтаи гузашта, як моҳ баъди тӯй дорам. Чӣ хел ман дар тамос шавам акай Фаррух? Камераҳо бекоранд, съёмка кунем. Бахшиши зиёд ака, мо тӯй съёмка намекунем. Мо фақат барои як хоби худмо, ҳаваси худмо ҳамин корҳоро мекунем. Ҳамин хел не, Зарраҷон? Лекин агар ки ту камера дар кор боша, ҳаста шиносо ки хизмат каздон ва дар тӯй мерад. Зарра мера қишлоқи мо тӯй дар пулаки? Не, пулаки мегӯ бепул. Ма рӯи хотири акам, чӣ ба ма ба пул мурам? Зинда бошӣ. Акамай мара сум дар кор нест. Сум манам меом ҳама вақт, акама намеёбам. Ман хоҳиш кардам ки ҳамин саволҳо илтимос мара натия заррара битен. Ман дар филм нақши мана гиря кардан. Нақши мана ҳамон чизе нақше ки масалан талаб мекунам, бояд ҳамон корро анҷом диҳам. Салом Зарра, дар тӯй мери чанд? Салом акай Фаррух, тиллои фархорӣ. О, зинда бошӣ, як клип гирифтем, съёмкаша кардем ҳамроҳи акам, мана Бадриддин бо якчанд дӯстои дигар ҳастай. Клипи навай. Анамура интизор бошен ака, ба қарибӣ мепартоена. Иншоаллоҳ, иншоаллоҳ. Клип кардаги ҳастем, сароянда Заррабону аз оташи ишқи ту вай афтода ба зону. Лай лай ла ла лай лай ла ла лай лай ла ла лай лай. Ҳамин хеле ҳастай. Апай Зарра чанда тамос шем? Амма апай Зарра дар тиктоку инстаграмаш ман рақами ҳамин духтара надорам дар дастам. Кадом вақте ки дар кор шуд, дар инстаграмаш менависам, дар тиктокаш менависам, мебиёям. Мо ҳамин хел связ, мо ҳамин хела. Агар рақамаша худаш доданӣ бошад, ина марҳамат. Надоданӣ бошад, дар тиктоку дар инстаграмаш нависед, ёфтанаш метавонед. Ҳамин хел не? Бале. Зарра Алгул дар тикток, дар инстаграм боша Зарра 56 56 95. Иншоаллоҳ суруди модар меша. Саволо хоҳиш карда ҳамин Заррабону қатъӣ бошад саволҳо. Заррабону қатъӣ бошад ҳамин саволҳо. 170 нафар дар эфири мизу намекаша, як бор лайка пахш кунед. Акай Насим саволот ба бахирам занг зада ҷавоб метиҳам. Ман хоҳиш кардам саволҳоро ба ҳамин битен. Ҳамин гап буд шуд, тӯй ба мерафта, ҳамин Зарра дар тӯй мерад, ҳамин гап буд шуд, бо ягон гапи дигар. Бо ягон гапи дигар. Тӯй да мерафта. Дар Тоҷикистон бошум, хабарм карден мерам. Агар ай Тоҷикистон берун бошум, бахшиш рафта наметонем. Барои ки ягон пас иншолло ки сафар дорам. Ту чӣ хел блогер шавӣ? Хай, пас кор шудан дар кор. Як темаи нормална интихоб кун. РНН. Як темаи нормална интихоб кун. Тавсия доданаш барои мо ройгон ай ба хотир. Блогер ме лайк моне. Бачаҳои Ёвон зинда бошед, Бадриддин Ёвонӣ. Акай Фаррух лайка зинда. Зарра Москва намеӣ? Дубай клип кунӣ мерай? Куҷо? Дубай, ба куҷо сафар дорӣ? Брат, киноро давом битӣ иншоаллоҳ. Бегоҳ дӯстони азиз, ногуфта намонад, як филм пешниҳод кардаги ҳастем, Бефарзанд. Қисми 3 пешниҳоди шумо мешавад. Тамошо кунед, дастгирӣ кунед, роҳат кунед. Мо ҳама вақт кӯшиш мекунем, заҳмат мекашем ки шумо хурсанд бошед. Лекин як чизи дигарро фаромӯш накунед. Мо дар ҳамин филмҳо мо барои аз граница гузаштан акай Умеда реклама мекунем. Як сабаби баровардани филмҳои мо ба зудӣ ан ҳамин акай Умед ҳаст. Хоҳиш дар ҳамин филмҳо рақамош ҳастанд. Агар қадр кунед, аз номи ман гап занед. Якумаш ки нархҳо арзон мешаванд, дуюмаш ки мошинҳои хубу замонавӣ дар ихтиёри шумо дода мешаванд барои аз граница гузаштан. Хоҳиш дастгирӣ кунед. Филми деҳотӣ куҷо шуд? Набаромадост. Филми деҳотӣ охи бародари азиз, мо як сезонаша буд кардем, дуюм сезон иншоалло нақша мекашем. Ҳатман дар фикраш ҳастем. Акай Фаррух лайка бигир. Тиллои Фархорӣ, зинда бошӣ, беҳтарин акаҷон. Зарраҷон, ассалому алайкум ҳар дуятон. Апай Зарра, ба ҳамроҳии ман як дуэт намехонем? Манам нав санъаткор ҳастам. Фирӯз Фаридунов мехонад. Ҳамин апай Зарра дар инстаграму тиктокш нависем, мехонад. Бира айноми бачаҳои ғам, зинда бошем. Зарра, салом, фаҳмидеста? Салом таяя. Алайкум салом. Салом алайкум, салом Зарра. Шу дорӣ? Қариб. Қариб. Конкретный ответ. Ман шуморо дӯст медорам, апаҷон. Акай Фаррух, мара спонсорӣ кун, ман ганда ошиқам. Акай, мин ошиқӣ, ами марде ки ошиқ нест ё зане ки ошиқ нест, ӯ инсон нест. Манам ошиқам, туям спонсорим кун. Аз номи ғариббачаҳои вала. Блогер шагане. Зинда бошӣ. Намешавад рекламара баъди саҳнача монем? Мешавад, акай, леки охи баъди саҳнача ки бушу, рекламара намебинам. Салом, Фаррух Нимат. Ва алейкум. Зоир Бизнес. О, ман бачаи Фархорум, Фархора дӯст медорум, Зоир, пешат биёюм, ла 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 ла. Салом аз номи бачаҳои Ромит, зинда бошед. Зарраҷон, ака, ҳамин ютуб пул намета, кино мебарои, ягон фоида мекунӣ? Ба худо қасам, фақат зарар қатъӣ ҳастам. Не, намекунам. Инҷо чӣ хел лайк мемонӣ, Фаррух брат? Нами лайка биҷиға, ака, тамом, беҳтарин, аҳсан, зинда бош. Акай Фаррух, як кинои қишлоқӣ худам бикунед. Иншоаллоҳ, иншоаллоҳ, дар нақша ҳаст, акаҷон. Реклама чанд сомонӣ? Рамазон шуд. Дар ватсап нависед, масъала якӯи дар бои ҷамъиятӣ нагӯем. Дар ватсап 960 46 45, 960 46 45. Беҳтарин, акаҷон. Хуҷанд меоин, Зарра? Хуб, 219 нафар дар эфир моя, 87 лайк. Беинсофиай. Ин духтар чиба иққа хушрӯай? Чиба иққа хушрӯӣ? Салом, Зарраҷон. Саломат бошед, миннатдорам. Гап нест, зинда бошӣ, бачаи уча. Вақт ба пеш, Зарраҷон. Лайк. Иншоалло, ман маълимам, ҳамин отпуска бибурам камтар пас нарафтаи тиам, иншоалло мешавад. Иншоалло, дар нақша даровардагӣ ҳастем Хуҷанда. Беҳтарин киноҳои тарбиявӣ дорем. Аҳсан ба шумо, зинда бошен. Хайр, бародарони азиз, дар ҳаққамон дуо гӯем. Акнун шумо ҷамъбаст кунем, аз паси съёмка мошавем, а, Зарраҷон? Худованд нигаҳбонатон бошад. Хайр, дастгириро фаромӯш накунед. Дастгирии шумо пешрави мо, медонед. Ҳама вақт бо мо бошед, мо бо шумоем. Бале, ҳозирам, омӯзгорам. Ҳар яки шумо қадр мекунам, дӯст медорам, барое ки шумо беҳтарин инсонҳое ҳастед, ки вақтатонро ҷудо карда қатъи мо суҳбат мекунед. Худованд ҳаматонро ҳифз кунад. Нафарҳое ки бад мегӯед, Худованд инсофатон диҳад. Нафарҳое ки хуб мегӯед, Худованд баракататон диҳад. Нафарҳое ки тамоман беғараз ҳастед, хоҳиш, як гап занед. Худо нигаҳбон. Худо нигаҳбон.